дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон бахшида ба соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо озмуни ҷумҳуриявии асари беҳтарин гузаронида мешавад. Илдар Аҳмадиев дар мусобиқаи байналмилалӣ сазовори медали тилло шуд. ҷудокорони тоҷик дар мусобиқаи навбатӣ иштирок хоҳанд кард. дар моҳи июл обу ҳавои тоҷикистон чӣ гуна мешавад? дар ҷумҳурии тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии асари беҳтарин дар мавзӯи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо баргузор мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. озмуни мазкур дар асоси қарори шӯрои маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ бахшида ба қабул шудани ташаббуси навбатии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба эълон намудани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии перияхҳо инчунин ҷиҳати мусоидат ба ҳалли масъалаҳои экологӣ гузаронида мешавад. тибқи низомнома озмун дар як давр аз 1 сентябри соли 2023 то 1 майи соли 2024 баргузор гардида санаи 1 июни соли 2024 дар арафаи рӯзи байналмилалии ҳифзи муҳити зист ва рӯзи обу ҳавошиносони ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъбаст мегардад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздид ва мулоқотҳо бо сокинони деҳаи хумгарони ҷамоати деҳоти Косатарош бо омӯзгори мактаби деҳа узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон шоир ва рӯзноманигор Искандари Раҳмон ва бародари ӯ Иброҳим Раҳмоновро ки ҳарду маъюб ҳастанд аёдат намуд. дар суҳбат бо Искандари Раҳмон иброз намуд ки шеърҳо ва матолиби насри ӯ дар байни хонандагон маҳбубияти зиёд дорад ва ӯ чун омӯзгор низ дар тарбияи шогирдон саҳми арзанда мегузорад. ӯ барои боздидҳо ва дастгирӣ ба раиси шаҳр изҳори сипос намуд. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр омодааст нашри китобҳои ӯро сарпарастӣ намояд. зимнан чанд сол муқаддам бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳр 2 китоби ӯ ба нашр расида буд. ба бародарон тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр супорида шуд. варзишгари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук Илдар Аҳмадиев дар 32-мин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба варзиши сабук ба хотираи Гусман Касанов ки дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид сазовори медали тилло шуд. дар мусобиқаи мазкур беш аз 200 варзишгар аз 12 давлат аз ҷумла Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Туркманистон, Эрон, Чин, Ҷопон, Таиланд, Гурҷистон ва Ҳиндустон иштирок намуданд. дар ҳайати дастаи мунтахаби варзиши сабуки Тоҷикистон Илдар Аҳмадиев дар ҷаҳиш ба дарозӣ бо натиҷаи 739 метр ҷойи якумро сазовор гардид. ҷудокорони тими мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати 6 нафар дар мусобиқаи Hungry Masters 2023 иштирок мекунанд. иттилоъ медиҳад Федератсияи ҷудои кишвар. ба иттилои манбаъ дар ин мусобиқа беҳтарин ҷудокорони ҷаҳон ки дар радабандии созмони байналмилалии ҷудо то зини 36 ҷой гирифтанд метавонанд иштирок намоянд. мусобиқа санаҳои 6-8 август дар шаҳри Будапешти Маҷористон баргузор мегардад. интизор меравад ки Тоҷикистонро дар вазни беш аз 100 кило Тимур Раҳимов намояндагӣ кунад ки дар садри радабандии ҷаҳонӣ қарор дорад. Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кило аз зинаи 12-уми радабандии ҷаҳонӣ вориди ин сабқат хоҳад шуд. намояндаи дигари Тоҷикистон Somon Маҳмадбеков мебошад ки дар вазни то 81 кило дар зинаи 13-уми радабандии ҷаҳонӣ қарор дорад. дар вазни то 66 кило Эмомалӣ Нуралӣ ва Обид Ҷебов дар вазни то 73 кило Беҳрӯзи Хоҷазода дар мусобиқаи Hungry Masters 2023 зур меозмоянд. маблағи ҷоизави ин мусобиқаи байналмилалӣ наздики 200 000 евро арзёбӣ мегардад. обу ҳавошиносон огоҳ мекунанд дар баъзи минтақа ва ноҳияҳо ҳарорати миёна баъзан 1-2 дараҷа баландтар аз меъёри иқлимӣ дар назар аст. طبق معلومات آب و هواشناسان در جنوب تاجیکستان حرارت میانه در وادی‌ها تا 34 درجه و در ناحیه‌های دامنکو تا 27 درجه گرمی را تشکیل می‌دهد. مقدار بارشات ماهانه از معیار پستر پیش بینی شده است. در نیمه اولی ماه باران‌های کوتاه مدت و رعد و برق از احتمال دور نیست. بعضی روزها در ولایت ختلان سرعت شمال از سمت غرب پرزور شده. طوفان چنگ و غبار به عمل می‌آید. در ولایت سوخت حرارت میانه در این ماه بعضاً 1 درجه بلندتر از معیار اقلیمی در نظر است. حرارت در وادی‌ها 27 درجه و در ناحیه‌های کوهی 15-21 درجه گرم می‌شود. مقدار بارشات ماهانه بعضاً پستر از معیار در نظر بوده. باران‌های کوتاه مدت و رعد و برق نیمه اولی ماه امکان
имконпазир аст. Дар ноҳияҳои кӯҳии тобии марказ ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон ҳарорати миёнаи моҳона 18-23 дараҷа гармӣ пешгӯӣ карда мешавад. Бо назардошти идомаи ҳавои гарм ва такрори тӯфонҳои чангу ғубор, Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон чунин тавсияҳо медиҳад. Аз ҷумла ҳангоми ҳаракат дар роҳи кӯҳӣ эҳтиёткор бошед. Ҳангоми ҳузур дар соҳили дарёҳо, каналҳо ва обанборҳо низ дақиқан ба вазъи атроф нигаред ва бо эҳтиёт бошед. Давоми рӯз тирезаҳои хонатонро пӯшед, бахусус агар онҳо ба самти офтоб бароб боз шаванд. Шабона бошад, агар дамои ҳаво поён равад, метавонед тирезаҳоро боз кунед. Ҳангоми шамол додани хона кӯдаконро беназорат нагузоред. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.